салом бинандаҳои азиз, тавре ки шумо мушоҳида мекунед, барнома таҷриба аст манзури шумо аз телевизиони Баҳористон. Умедворам, шумо мунтазири дидани таҷрибаи ҷолибе аз барнома будед ва ҳамин тавр ҳам ҳаст, зеро имрӯз ман беназир ба шумо як таҷрибаи хеле осон ва ҷолибро нишон медиҳам. тамошобинони азиз, мо дар ҳар барнома кӯшиш мекунем ки ба шумо таҷрибаҳое нишон бидиҳем ки осон, шавқовар ва сода бошанд. ва таҷрибаи имрӯзаи мо низ аз маводи хеле сода ва дастрас иҷро мешавад. акнун биёед ман шуморо ба маводе ки ин таҷрибаро иҷро мекунем шинос месозам. дар ин таҷриба ба мо лозим аст об, зарфи пластикӣ ва доручаконак. мо маводи лозимаро дар наздамон тайёр кардем. акнун мегузарем ба иҷрои таҷрибаамон. дар аввал мо зарфро мегирем ва ба он об мерезем. тамошобинони азиз, зарф бояд ҳатман зарфи пластикӣ бошад. зарфи шишагӣ дар ин таҷриба ба кор намеояд. обро мерезем. ана мо обро ба зарфи пластикӣ рехтем. акнун доручаконакро гирифта онро бо об пур мекунем. аз дохили зарфи пластикӣ мо бо доручаконак об гирифтем. акнун ана ҳамин доручаконакро ба дохили зарф мепартоем. ана бубинед, доручаконак ба болои зарф рафт. яъне вақте ки мо ба доручаконак об рехтем, вай аз оби дохили зарф сабуктар шуд, барои ҳамин дар боло омад. тамошобинони азиз, ҳозир доручаконак дар болои зарф ҷойгир аст. аммо мо бояд коре кунем ки доручаконак ба поёни зарф равад. мо барои ин танҳо ба зарф зер мекунем. аммо дар аввал сарпӯши ана ҳамин зарфи пластикиро мегирем. тамошобинони азиз, ҳатман сарпӯш бояд бошад, зеро без сарпӯш ин таҷриба иҷро намешавад. мегирем ва аз ду бари зарф зер мекунем. мо бо дастонамон ба зарфи пластикӣ зер мекунем. бубинед, доручаконак ба поён рафт. акнун сар медиҳем. бубинед, доручаконак боз ба боло рафт. як бор дигар зер мекунем ва сар медиҳем. бубинед, доручаконак вақте ки мо ба зарф зер мекунем ба поён меравад ва вақте ки сар медиҳем ба боло меравад. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст. акнун вақте ки мо таҷрибаро иҷро кардем, мо бояд сабаби ин таҷрибаро донем ва сабаби ин таҷрибаро ҳозир мефаҳмем. таваҷҷӯҳ кунед. вақте ки мо ба зарфи пластикӣ зер мекунем, молекулаҳо ба ҳамдигар наздиктар мешаванд. фишори об дар дохили зарф, аз ҷумла дохили доручаконак меафзояд ва ҳаво дар дохили он коҳиш меёбад. ин фишори афзояндаи об доручаконакро бо об дар дохили он нисбат ба оби атрофи зарф пурзуртар месозад ва бинобар он доручаконак ғарқ мешавад. вақте ки мо зарфро сар медиҳем, фишори об дар дохили он паст мешавад. ҳаво дар доручаконак ба сатҳи аввалаш бармегардад. сабаби ин таҷрибаро низ
фаҳмидем. ман умедворам ки ин таҷрибаи осон, ҷолиб ва хеле шавқоварро ҳар яки шумо иҷро мекунед ва шавқу завқи худро ба иҷрои таҷрибаҳо бештар месозед. дар ҳамин ҷо ман бо шумо хайру хуш мекунам. хайр, то барномаи дигари таҷриба бо таҷрибаҳои нав ва ҷолиб хуш бошед.